لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, давоми влоги динангӣ бигем. ина лӯбиёи сирхак ай пеш нишонтон тиё ва ия мози камтар чобуқ кадан дар кура навам қайшниан лӯбия кушон. ҳозир дар иҷа саат 10 афтоб беҳадгар неким шамолаки хушрӯайна дарахтора бинем. ҳозир мерем дуруни парникора мадина сёнка накардам ё ҳамаш гуфта будам ку лаблабуни сирхака. ина нигоҳ чанд ҷуя кадагия ана иҷа боша савзиёшон. ина савзиё исни шоли хушова кадагия санами қаша хушова кадагиян 4 ҷуя ки дигаш монда савзия хушова накада. инаҳа исниша хушова кадиян савзиёра. савзишона хелҷош тунук буромада як хелҷош ғаст. ҳозир дури парника медирем 4 та парника. ҳозир медирем насос қати ов метиян ёра аймай калодис. ина парник да дуромадем дӯстони азиз. иҷа да ҳаста инаи помидори майда майдака чӣ меган шаномшам хали бугем. анаи вая гашниш немо дигариш чином дора ҳамо укробошон укробо уже калон шудиян пир шудиян давно корда будам барвақт. инаи гашничо нав инаи қайшниян гашничошо беранда кордаган ва ёрам хали пир шуда рафтяна гинаи укробо. ана ё помидоро дӯстони азиз. ина парник беҳад калона дирят помидор кадаган помидороне ки хушрубасян резу басар унаҳа дурунодан видна ҳасте даиҷа. ина пешвай кномшон кани помидорошон ха хушрубасян. ина помидоро парник беҳад калона ду тарафина кадаган. анаиш намедонам чун хали салат ҷа райҳона кадаган. да дури парникам райҳон коридиян да беринам кадагиян. баъд иҷаш намедонам редискай чия моқай ҳозир иҷа бидурем. ана ё болгариёшон дӯстони азиз. болгариё нав гил кадиян. ина дирят болгария и параш и парник полный болгарский. ҳозир як усу мерем. почем қариб ғалт медастан зад. иҷа медирем ҳозир бодринго. ина дӯстони азиз дирят бодринга. бодрингорам ина вай кадиян бастиян. ина и бодринг шуд ина ордан камтар решаш вай шид шунодан сиравно қоқшидае бичора ҳайф шид. анаиш бодрингошон ҳам хай гил кадаян ки майда майдану як нав калон мешан. ина иҷошда калоношам буда. бодринго дирят то болора бодринга хай бастагиян хушрубасян да дуруни резану вали хая хелаш калона шида. калонош ҳаста ина поёна кошда. ина иҷа бодринго ҳай. ҳозир яки дига вайш мерем. анаи парникш медирем. иҷа дина ниҳоле капуста канда шинонда буд ку ина иҷа канда буд. иҷа мусроша вай када дамиҷа монда ил нагифта. ё бақлавҷоношон инаҳа ёрам нав гил кадиян ака мебандан. иҷа вая редиска ҳай. ино бақлавҷоно хай. ина три парника дина ҳамаша об дода буд. ина и парнико тамошобини азиз. ана хеле ҷойкори ино ҳама чизашон ра зелиншон хай айхучон мебуроя бигем. иса айнаи калодис вай мекунан. ов мегиран барои агарото. баъдан аё чиян смородния чиям хали холи нав инҳа сирхшестан аё компот мекунану варениям хали чизо. ёрам хе хушрубастагия бона усушда ҳастай. ин бучкорам барои овай чи намедонам хе. инаи смороднии хали чиша зардаш усози бо ҳам пушти парникошон вай буд. пудинаам хали чизошон будак. ҳозир мерем усукани чикапа. ина иҷа да дури алафай чи. ина соат 10 саҳара бигем ҳама хай гармай ки. ина иҷа да пудинаву ҳам хай чизо баъдан тари пиёзои чӣ меган я намедонам хали пиёзо хай
چیزایی که خمون میکاریم کو ترنیسه یا نمود دیگه ای هیچ ساوز اینم خیلی اینه جوشون نم قرای رو سیامکا کدوم دوستانی عزیز نصیب کرده باشه با دوامشه پگسنوی و یا бассейна баъд хонаҳо ҳавлиё суноша бососа сиёмка кадами партонтон тамошо бинони азиз хай дӯстони азиз влоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем аз ҳамаи шумо миннат дорум барои дастгириҳо барои суханҳои хуб шумо ҳастем ки канали мо пеш мера тамошо бинони азиз хай дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё то видеоҳои оянда худованд ҳамагитона нигаҳбон бошад тамошо бинони азиз خیر